бародарони азиз, барномаи мо идома дорад ва ногуфта намонад ки дар имрӯза ана ҳамин барнома мо доири Лоиқ Раҷабов ва Муин Ғафуров ба шумо маълумот медиҳем ки ба наздикӣ дар соли 2021 ана ҳамин ду нафар варзишгари тоҷик аз намуди варзиши ММА баромад хоҳанд кард. Лоиқ Раҷабов бо карьераи рекорди 13 барду ва 1 баробарӣ дорад, яъне ничия. мехоҳад ки бо варзишгари амрикоӣ Петис баромад намояд. ҳамагон мо медонем ки ин варзишгар дар варзиши ММА аз яке аз организатсияҳои пурқувват ва машҳури UFC баромад мекунад ва мо ба Лоиқ чӣ гуфтанӣ ҳастем ки дар ин ана ҳамин сабқат барояш барору комёбиҳоро таманно дорем. ва барои Муин Ғафуров мо имрӯз чӣ гуфтанӣ ҳастем? муаллим, мураббӣ, дӯст, бародар ва хулас оне ки Муинро то ана ҳамин ҷодаҳо оварда расондааст, ин Аҳтам Хокиров мебошад ки дар як хабар ба мо маълумот доданд ки Муин Ғафуров 16 январ соли 2021 баромади навбатии хешро баргузор мегардонад бо варзишгари шведӣ. мо дар ин ана ҳамин бое ки Муинҷон мегзаронад барояш муваффақиятро хоҳонем ва мехоҳем ки ин ана ҳамин сабқатро бо сари баланд ба анҷом расонад ва рохатро ба организатсияи UFC бигирад ва шарафи миллати тоҷик, парчами Тоҷикистони азизи хешро баланд бардорад. аз ана ҳамин лиҳоз бинандаи азиз, он нафароне ки аз канали ютуби мо, аз канали мураббӣ моро тамошо доранд, мо баҳри онҳо чӣ гуфтанӣ ҳастем? биёед якҷо бубинем ки ана ҳамин ду варзишгари тоҷик, ғайр аз ин ду варзишгари тоҷик боз ҳаст Фаридун Одилов. Фаридун Одилов низ дар соли 2021 мехоҳад ки ба рӯи октагон барояд ва ҳунару истеъдоди худро ба мардум, ба кулли сайёраи ҷаҳон нишон диҳад. барои ин варзишгар низ мо барору комёбиро таманно дорем ва мехоҳем ки бо сари баланд муваффақият ба даст ораду сазовори ҷои аввал шавад, номи миллати тоҷикро баланд бардорад. биёед якҷо як назарсанҷӣ мекунем ки то куҷо ана ҳамин нафаронро, ана ҳамин варзишгаронро мардуми тоҷик мешиносанд ва дастгирӣ менамоянд. пас биёед якҷо бубинем. рафте як лаҳза шуморо мумкин аст шумо доири варзишгарои тоҷик аз намуди ММА ягон маълумот доред? Не. Намедонед ки ба наздикӣ кадоме аз инҳо дар соли 2021 бой дорад? Не. Сабқа дорад? Намедонед? Ташаккури зиёд. Саломат бошед. боз пурсуҷӯро идома медиҳем. салому алайкум. бинед аксарияти мардум намехоҳад ки ҷавоб диҳад. салому алайкум. мумкин аст шуморо як лаҳза доири варзишгарои тоҷик шумо ягон маълумот доред? ба наздикӣ се варзишгари тоҷик аз намуди варзиши ММА, яъне варзиши танбатан бой бесправила баромад кардан, сазовори ҷо шудан. шумо ягон маълумот доштед? надоред? маълумот надоред ки соли 2021 кадом варзишгари тоҷик аз ан ҳамин намуд баромад мекунад? шумо тамошо мекунед ҳамин намуди варзиш? саломат бошед. ташаккури зиёд шумо. мумкин аст шумо як лаҳза кар? як суол аст. ай варзишгарои тоҷик шумо маълумот доред? ягон варзишгари тоҷик? як лаҳза. шуморо як лаҳза мумкин аст? ай варзишгарои тоҷик шумо ягон маълумот доред? доири варзишгари тоҷик? варзишгарои тоҷик мавзӯъ шудира? аз варзишгаре ки аз намуди ММА баромад мекунанд, мақсад варзиши ки дар дохили октагон дар ҳам секунҷа баромад мекунанд, бои бесправила ба қавле мегӯянд. ба наздикӣ варзишгарои тоҷик баромад кардан шумо ягон маълумот доштед? лекин варзишгарои тоҷикро тамошо накардам, лекин варзишгаре ки дар кадом варзиш шумо гуфтанӣ ҳастед? варзиши ММА? варзиши омехта? Нурулло Алиев? Да.
شما هم باید تماشا کردین؟ акамшон тамошо мекунем бисёртар қай моям тамошо мекунем چگونه پسند اومدن همین بایی که شما تماشا کردین؟ аку бисёртар бачаҳои ва писанд мекунанд ба қарибӣ ду варзишгари тоҷик дар соли 2021 баромад доранд. шумо маълумот доред кадом варзишгари тоҷик бошад? маълумот надорам не ки мехоҳам ки тамошо кунам маълумот надоред? ба шумо ман мегӯям ки 16 январ муин ғафуров бо варзишгари шведӣ баромад дорад. шумо ана ҳамин баромадро тамошо кунед, бисёр хуб мегузарад. саломат бошед. салом алайкум бародаро. як савола доири варзишӣ ягон чизи душвор нест? шумо ҳами доири варзишгаро ягон маълумот доред? мақсад ба қарибии варзишгарои тоҷик аз намуди варзиши ММА баромад намуданд. ягон маълумот надоред доиршон? тамошо накардем? намедонед ки дар соли 2021 кадом варзишгари тоҷик баромад мекунад? доириам маълумот надорем? салом алайкум. мумкина шумо як лаҳза шумо доири варзишгарони тоҷик маълумот доред? аз варзиши намуди ММА, яъне варзиши бои бесправия ба қавле мегӯям. ба наздикии варзишгарони тоҷик сазовори ҷо гаштанд ва рекорди худро ба сифр бурда истоданд ки бе фақат ғалаба кардагиянд, мағлубият надоранд. надорем маълумот. дар соли 2021 шумо маълумот надоред ки варзишгарони тоҷик баромад мекунанд? доири ина маълумот надоред? дар организатсияҳои гуногун, яъне яке варзишгари тоҷик дар бораи муин ғафуров шумо маълумот доред? ин нафарро мешиносед? бале. маълумот надоред? 16 январ мо ба шумо тавсия медиҳем ки муин ғафуров бой дорад. бои муин ғафуровро тамошо кунед ва аз телевизори варзиш ба гумонам ки нишон медиҳад марама тамошо кунед ва доири варзишгари тоҷик маълумот гиред. саломат бошед. саломат бошед. ассалому алайкум. як лаҳза мумкина шумо рака? ассалому алайкум. як лаҳза мумкина шумо рака? бародарони азиз, чуноне ки худи шумо дида истодед, кори мо ҳам мушкил аст. ҳар як нафарро мо мепурсем, бисёри онҳо мегӯянд вақт надорем ва наметавонем ки бо ҳамроҳи шумо суҳбат кунем. мо кӯшиш мекунем ки нафарро пайдо намоем ва ин суолро ба онҳо диҳем ва посухи худро гирем, то шумо ҳам маълумот пайдо намоед, моро ҳамроҳӣ намоед. алайкум. чӣ ба? салом алайкум. мумкина шуморо як лаҳза? ягон чизи душ. саломат бошед. саломат бошед. саломат бошед. салом алайкум. мумкина шуморо як лаҳза? доири варзишгарони тоҷик шумо маълумот доред? ба наздикӣ аз намуди варзиши ММА дар федератсияи Россия сабқат шуд. шумо доири варзишгарони тоҷик ягон маълумот доштед? ман қанарасгар тамошо намекунед? дар соли 2021 маълумот надоред ки кадом варзишгари тоҷик аз намуди варзиши ММА баромад мекунад? ростига ман вообще варзишро завқ надорам. саломат бошед. ташаккури зиёд. як лаҳза шуморо мумкин апа? шумо доири варзишгарои тоҷик ягон маълумот доред? бале. варзишро дӯст медоред? ба наздикӣ дар федератсияи Русия сабқати муҳорибаҳои омехта ММА баргузор гардид ки се варзишгари тоҷик дар як рӯз соҳиби ҷо шуданд ва карьераи худро ба сифр бурда истоданд ки бидуни мағлубият ҳастанд. ягон маълумот доред? шумо ягон варзишгарашро номашро гирифта метавонед? аз варзиши ММА. варзиши бидуни ана ҳамон қоида мегӯянд ки дохили қафас баргузор мегардад.
октагон. маълумот надоред? Нурулло Алиевро мешиносед? муин ғафуровро чӣ? надоред маълумот? барои чӣ шумо тамошо завқи тамошои ҳамин гуна варзишро надоред? ман варзишро хеле бисёр дӯст медорам, лекин хайр ҳамчо ҳам хусмозна чӯри ҳастам. саломат бошед.